28 июли соли ҷорӣ бо иштироки намояндагони васоити ахбори оммаи дохилӣ ва хориҷӣ нишасти матбуотии Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. Абдулло Раҳмонзода, раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зимни нишаст фаъолияти соҳаи кор бо ҷавонон ва варзишро дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ мавриди баррасӣ қарор дода зикр намуд, ки кумита дар натиҷаи тадбирҳои роҳандозӣ намуда дар ҳамкорӣ бо вазарату идораҳо ва ташкилоту муассисаҳо ҷиҳати таъмини иштироки фаъолонаи ҷавонон дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоию фарҳангӣ бо мақсади баланд бардоштани мавқеи устувори онҳо дар таҳкими давлатдории миллӣ ва таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 11110 чорабинӣ бо фарогирии 1,397,298 нафар наврасону ҷавонон ва аҳли ҷомеа баргузор намудааст. Абдулло Раҳмонзода зимни нишаст дар мавриди сохтани иншоотҳои варзишӣ дар гӯшаву канори кишвар низ нуқтаҳои муҳимро қайд намуд. Дар самти оммавигардонии варзиш гуфта шуд, ки дар сатҳи ҷумҳурӣ дар нимсолаи якуми соли ҷорӣ дар маҷмӯъ дар самти тарбияи ҷисмонӣ ва оммавияти варзиш 21688 чорабинӣ бо фарогири 1,448,080 нафар аз ҷумла 308535 боно доир гардидааст. Абдулло Раҳмонзода дар идомаи нишаст аз иштироки варзишгарон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ изҳори хушнудӣ намуда, аз ҷумла зикр кард, ки новобаста аз вазъияти ба амаломадаи пандемияи коронавирус 96 нафар варзишгар дар чунин мусобиқаҳо иштирок намуда 91 медал ба хазинаи варзишии мамлакат ворид карданд. Аз ин шумора 26 медали тилло, 34 нуқра ва 31 биринҷӣ мебошад. Дар анҷоми нишаст таъкид гардид, ки таҳлилу натиҷагирии фаъолияти сохторҳои кумита дар ин давра дар заминаи инъикоси воқеии чорабиниҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳои интернетӣ ба роҳ монда шудааст, ки ин боварию эътимоди кумитаро бо ҷомеа тақвият мебахшад. Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш давом нимсолаи аввали соли ҷорӣ фаъолияти таҳлилию иттилоърасонии худро тақвият бахшида тавассути сомонаи расмӣ ҷавонон ва варзиш, саҳифаҳои расмӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз фаъолияти худ мунтазам маводу гузоришҳо ба нашр расонидааст, ки ман фикр мекунам намояндагони васоити ахбори омма аз ин ба хубӣ огоҳ ҳастанд. Сайёра Шукурзода, Исфандиёра Макҷонов барои YouTube канали Ҷавонон.